Ассалому алейкум, ҳамватанои азиз. Албат бисёри мардум дар ин рӯз 25-26 маълум шуд ки Давлатов Сулаймон дар марзи Финляндия маҳкам шудагӣ аст. Бо тариқи аснодои қалбакии Эмомалӣ ва мо метавонем гуфта ки дар рӯзҳои наздик иншоаллоҳ Худо хоҳа Давлатов Сулаймон озод мешавад. Но макри ҳилаи ин ҳукумат мана дар як чиз қоил мекунам. Як чизе ки ино менависанд, то ҳатто фикр намекунанд ки ҳеҷ вақт Давлатов Сулаймон даъват намекард мардума ки бирем дар Сирия ҷанг кунем. Баромадои аксарияташ ин буд ки аз Сирия бироем биёин ватани худтон озод кунем. Зеро ки дар давлати Сирия 10 қонун ба зидди дини ислом набуд. Дар Тоҷикистон 10 қонун ба зидди дини ислом буд. Но Эмомалӣ барои Интерпол фикр мекунад ки ҳар як макри ҳилае мекунад, ҷаҳон аз ин бехабар меистад. Худоро шукр, ирӯз мо бисёри корхонаи байналмилалӣ хати огоҳ ҳастем, ҳамкорӣ мекунем ва аснодоро равон мекунем, гап мезанем ки ин ҳамаш макри ҳилаи ҳукумати Тоҷикистон аст. Ва дар ин аснодое ки ино ин рӯз навиштагӣ ҳастанд, фардо вақте ки режим эваз мешавад, иншоаллоҳ Худо хоҳа ӯ эваз мешавад, ҳеҷ роҳе надорад. Дар ин гуноҳҳо Эмомалӣ худаш ҷавоб мегӯяд, дар ин аснодое кардагӣ. Зеро ки омӯхтааст Эмомалӣ, дар ҳар ҷо ҷамъ мекунад, фарзандои Тоҷикистон аз дунё мегзарад, ғорат мекунад, мардуми Тоҷикистон гушна аст, ҳаракат мекунад, мардума беовоз мемонад. ин рӯз дар выбори парламентӣ мову шумо мурдаҳо барои мурдаҳо овоз метиҳем. ба хотири чӣ? Ки ин ҳукумати золим дар болои мардуми Тоҷикистон зулми худшона зиёдтар карда рафтан гиранд. имрӯзҳо барои мардуми Тоҷикистон як имтиҳони вазбини калон аст. Ва имрӯзҳо бриди оппозитсияам калон аст. Мо тонистем ки дар Тоҷикистон 18 соат барқи тоҷика таъмин кунем ба мутобиқи баромадои мо, аз фишорҳои мо. боварӣ кунем ки дар рӯзҳои наздик дигаре баромадои мо ҳаракат мекунад ки мардума зиёд қувват метавонад. ва ногуфта намона як масъалаи макри охири Эмомалира, ки Эмомалӣ дар вақтҳои охир дар ҳама ҷо чоп кардагӣ мондагӣ аст. пеш аз ин баромади Эмомалӣ дар масъалаи Ӯзбекистон қатъи як шартномае баста доданд ки визаро аз мо байн бигирем, ки Ӯзбекистон бародари мо аст, ки мо қатъи шумо барқ мегирему дӯстӣ мекунем. Но чӣ тавр дар ин масъалаи макри ҳила дохил шуд кор? боз дар мобайн Маҳмуд Худойбердиева овоза карданд ки мебахшед, Ислом Каримов ёрдам кайстед дар Маҳмуд Худойбердиев, ки Маҳмуд Худойбердиев биёяд Тоҷикистонро бигирад бо 600 нафар. яъне ки Тоҷикистон қирби надорад ки барои 600 нафар хича нигоҳ кардан. ин макри ҳила чӣ лозим аст барои мардум? ҷанг андохтан дар мобайни мардуми Тоҷикистон бо дӯстои мо ӯзбекнишинон. Оппозитсияи Тоҷикистон ин назара ҳеҷ гоҳ надорад. умуман мо ҷудо накардаистем тоҷик аз ӯзбекҳо. Но ҳилаи Эмомалӣ ҳамин аст. ин аз дастшам намебиёяд иншоаллоҳ Худо хоҳад. раҳмати калон дӯстои азиз. худоҳафиз.